اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи сангор нахуст майдончаи варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро мавриди истифода қарор доданд. майдончаи варзишӣ дар масоҳати 540 метри мураббаъ дар доираи дастури ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва солимгардонӣ сохта шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи сангор 450 нафар хонанда дар ду баст ба таълим фаро гирифта шудааст ва аз надоштани майдончаи муосири обу тоби бадан то ба имрӯз танқисӣ мекашиданд. акнун дар доираи иқдомҳои бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат ва омодагиҳо ба истиқболи сисолагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи сангор хонандагони ин муассисаи таълимӣ соҳиби майдончаи муосири варзишӣ гардиданд. майдончаи варзишӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардида бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанаш на танҳо барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1, балки барои дигар ҷавонони деҳаи тавилдараи деҳоти тавилдараи ноҳияи сангор имконоти васеъ барои машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш фароҳам омад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити майдончаи варзишӣ ва суҳбат бо масъулин ба сифати корҳои анҷомшуда баҳои баланд дода ҷавонону наврасонро ба истифодаи пурсамар аз ин шароиту имконот ҳидоят карданд. дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи сангор бо дастури ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат як варзишгоҳи калони муосир бо фарогирии 4000 ҷойи нишаст ва ду толори варзишӣ назди мактабӣ сохта шудааст, ки дар самти оммавигардонии варзиш ва ҷалби бештари таваҷҷӯҳи насли ҷавону ояндасози миллат ба машқу тамрин заминаи мусоид фароҳам овардааст. ва пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар доираи омодагиҳои ҳамаҷониба ба истиқболи сазовор аз сисолагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар 4 деҳоти ноҳияи сангор бунёду сохтмони 4 майдончаи варзишии дигар ба нақша гирифта шудааст. раванди тадбирҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи сангор ба пешвози арзанда аз ин ҷашни бузурги миллӣ бо суръат идома дорад ва сокинони сарбаланди ин минтақаи дурдасти мамлакат талош бар он доранд, ки аз сисолагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон бо дастовардҳои аз ин ҳам бештар истиқбол намоянд.